алло. Мара бахш. Чӣ ба матра бахшам? Нисбати шумо ноҳурматӣ кардам, ё шанси дигам тиен? Тора ман шанс битам? И хеле гап нест. И сол нашид. Хай мумкин солҳои дига яке агар во бихӯрем, хай ба фикр мекунем. Илтимос, мара бахшен, илтимос. Ту мара занг назад. Пари Сен-Жермена занг зад, Парира. Тора и солавай паром. Проблемата хатиам решат кард. Хай, занг назад дига. Телефона накуш, номар. Чӣ номарди кадам ман? Занг назад. мо дар меҳмонии шумо будем, баробар кардем, хонаи мо омадем, ҳама чира ҷазир кардем ку. И хеле гап гуфтанӣ нест. Хонаи ман, хонаи ту ҳама садай. Ҳама сад нест. Хай ҳама сад набоша майла. Хай, занг назад. Алло. Ё, буроем чарх занем шаҳра.